Ассалому алейкум, акои шерум, ҳама каса созаи инсонои хуб, хуш омадем ба канали мо ва шумо то мошино. Шеру на данотон садқа кадоми ана дромадесай ана видеоро тамошо дора, фақат ами як дона лайка бизане, зангулачаи канала всемоне, ҳар як навори мо шумо хабардор шавед. Бародаро кадоми да чӣ намуди мошин махлула обязательно дар комментария бинависан, насиб боша бозори ана пага насиб боша шанбе мешава, рӯзои шанбе якшанбе мошин бозори шаҳри Душанбе мерем, ба навор мегирем. Бародаро мошинои нархҳои дастаст насиб боша бо усудай. Ба ҳамин хотир шумо фақат лайкҳоро бизанед, чанд қадр дастгириё зиёд мешавем, қарсак айди тараф мешавам, қарсакҳо айди тараф кишава. Бародаро ҳам дастгириё зиёд мешава, бо мо дам я мотиватсия мешава. Бародаро режими кора сахт меқапем. Кадоми бародаро айстар бозӣ бурдо ки мо чипта хайдорӣ кадаги нестем, бидурем ҷои хутона зайнит кунем, миқдори чиптоҷе камуш мондаги тезтарак финал анӣ кунем, ҷобаҷо кунем. Бародаро ҳазор раҳмат ба диққататон, зинда ва сарбаланд бошен. Рафтем навори мошинбозиро тамошо мекунем. Марҳамат бародаро ҷон, боз як мошинчаи навбатӣ семёркои кӯҳна бардаро, соли 2006 ё 7 бардаро. Хай хулас ҳуҷҷат утил дора бардаро, номеро 7080 падака, бамперо пеш партроника, мошин сабсафедай, ана краска талаб нест. Ба кадом хотир бардаро овози зиндаи хмона мондесем даи, ана чихеле ки навор кардесам бардаро, ай баин звукш кун баша чихеле, ба ҳамин хотир бардари мо хоҳиш кардан ки мошини мо дар ютуби шумо нестай, ҳатман партои найсар монтаж кардесем, голоси хмона мондесем, бамперои қафо партроника, 4 диска балон, яглаи хела бардаро, тана шиша гуфтем, краска талаб нест. Марҳамат ҳолати салон, дари қафо электропакет, мебел салон, задни шторка, задни дефлектор, кожни салон, потолокш тоза. Мошин кожни салон лонгай бардаро, 4 дар электроблокировка, дар регировка, бакои рулаш лифт, ду тарафа лифт, ду тарафа мултирул, дуғзони климат контрол, климат бо бардаро, задни дефлектор дошта, передни дефлектор, комплектация ҳама зурш кнопка сеташ бигем ясим чиндаге. Неки нархи дастасай бардаро. Марамоз як ҳолати моторша мебинем ҳози бардаро, абиё моторш бамперо пешам партроника, номером туфа да камега падаркай. Марамоз як ҳолати ана моторшами абиё мотор бардаро ҷон 4.8 8 силиндра, расходш боша бардаро пешам 19, расходш боша бардаро дар 100 километр 13-14 литр акамега потолок расход дора. 59000 сомон боз муомила мешава бардаро. занг занед дар тамоми лайкҳо ва дастгириҳо фаромӯш накунед. чанд қа лайкҳо зиёд мешава, мо старатсия мекунем мошинои нархҳои дастрас партоӣ. Марҳамат бардаро, бачаҳо Вектора хоҳиш кардан, Opel Vectra солш боша бардаро, мошин полни мор рапорта дромбери 95 якамега кадаги, неки мошин худаш 90 чанда 93 хулас мошин 90-93 ҳуҷҷат таъиновкошан қай 4 мо ҳуҷҷат дора, 4 мо таъиновка танаш хай гуфтем пара краска талаб нест, сабсафед. Марҳамат ҳолати қафош гуруштелчои спорт қатӣ. Марҳамат атсекои қафо фумошам неки нозада буда, чашкошам ба фикрам ки варид нест. Чашкош варид надора? Маълум ай боло варид нест бардаро. Рамои тагам кафидаги надора? Марҳамат ҳолати салон. Марҳамат ҳолати салон бардаро. Ҳайём уже бугем тамом кардан, уже бучидан ёрам бугем бардаро мешава. Торпедои солои назадаги. Биё капот чавика ка. Биё капот чавика ка биё. Марҳамат як ҳолати моторша мебинем. бовар кунем бардаро, ами меҳнатҳои моро ана қадрдонӣ кунем. Мақсадам меҳнатҳоро қадрдонӣ кунем, лайкҳоро бизанем бардаро. Мотор 1.6 модул, трамблерови фуки мошин нозада. Чашкаи пара варид нестай, чашкаи параш хай варид дора. Солш боша 90 ё 93 гуфтанам, хеле нақш боша бардаро 28000 сомон боз муомила мешава. рақамо табугу 5 та 5 39 73. марама рақам 1 номер табугу ака 501 4 29. марама рақамо зер намудай занг занед дар алқабро. марҳамат бардаро, Opel Caravan хоҷагӣ, неки нархи беҳад арзон бардан 19000. бо диққат гӯш кунед, охира рақамоша мегум, полни пранақша мегум, неки хай нархш арзанда даи қасмом даже ба хиёл мекунем зиёдтия бардаро. марҳамат ҳолати тарафаш
рамош кафидагӣ дора ё надора? Аниқ. Дары қафо ручной маромат волати салон. Хай мошина химическа талабай бардаро. Хай кор дора. Сол 1994 солай. Биё капо чойко. Бампер пешу бампер қафо бардаро ҳана краска талабай. Ё бампер қафош соз буд ба фикрам. Фақат бампер пеш. Неки охи нақш дастасай бардаро. Як шаши прастои дами сумуш гуфти гапо меарзам. Фуки мошиниш кам тарак немҷаш немқа пеш задагия даган қаяқ ваҷабак там чашко варид нест. Чашко радной. Нақш бошан 19000 сомон боз муомила мешава. Рақамо чанда? 908 55 02 50 02 50 марама рақамо зер навода занг занг дар тамос бурем бо ҳуҷҷатош як солиро уна буда. Ассалому алайкум бардарои ҷон, акҳои шерум, ҳама каса созен хубе, умедворум зинда ва сарбаланден. Чӣ хеле ки бардаро аксияи канали Топ Мошино қатъи чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо старт бозии бурднок рафтесай. Ини акҳо уже соҳибои айфонан. Зангшон задем дар тамос биромадан боли далшиш мондагия бисёрш мегӯяд ки мо ягон одамои наздик ки надорем. Бисёрш меоян рӯзи мошинспорӣ қабул мекунад ва бисёри дигарш мегӯяд ба такси ягон сиёмка кунед, рӯӣ кунед. Қабул. Хулас ина акҳои мо омада ба 50 дона чипта. Уже бо болои 50 дона чипта яка харидорӣ кардагия. Ҳам айфон туҳфа шидеса болои 50 дона чипташ дар дили лататрон бозӣ мекунад. Диде ки дар насиби тақдирш бо дафи дига омад якон таями шоҷоизо агар дар насибиш боша ҳастай. Ба ҳамин хотир шумо чӣ кор мекунед? Салон рӯӣ кунед, чекотона партоен. Ана 50 донага аксияи мо тамом шид бардаро. Гуфтум ки камуш мондагия успед кардем. Ами акҳо ҳамашон бо нимишоз дара ҳам гуфти гапо бо миён навор мекунем, пешкаш шумо мекунем. Аксияи бо нав сар додум бардаро. Чӣ кор мекунед шумо? 30 дона чипта харидорӣ мекунед. Ина риск, ина шанс, ина маҳ бигирен оштон шава. Кадоме 30 дона чипта харидорӣ мекунад бардаро, 30 донага чиптааш фарқ надора. Конверти пулӣ мезана, мошин мезана, лиш бия чи бизана, риск на. Риск на, соҳиби намхели iPhone 17 Pro Max мешава. Ассалому алейкум акаҷон, шумо нағзан хубен, саломатиён нағзан. Номтон чи ака? Юсуф Муҳиддин. Ака Юсуф Муҳиддин, сози хуби айкҷо омади акаҷон? Айноя Шаҳринав. Айноя Шаҳринав хестен омадем мо шумо. Шумо чанд дона чиптаи мо гирифтен ака? 10 та. 10 та ё 50 та? 50 та. Аввал 10 тага гирифтагем ба фикрем ба 50 тага. 10 тага гирифтем. Хулас ин айфони шумо бо насиб боша 50 дона чиптаи шумо дар дили лататрон бозӣ мекунад акаҷон. Диден ки дар насиби тақдиртон бардаро диден ки як ҳами ака мақсад честния чест мебина. Кадоме чипта дора надора бардаро марҳамат бия рӯзи мошинспорӣ ё ки рӯзи бозӣ бия дар бозии мо иштирок кунад. Ҷамоати ки ҷоин ака? Боғистон. Боғистон. Хулас 50 дона чипта харидорӣ кардагия акаони iPhone 17 Pro Max қабул кард. Чӣ хела телефон нав ҳаст ё нест ака? Нав бародаро ягон фанд фрем нест, ҳақиқие. Марҳамат кунед, бозӣ кунед, риск кунед, ҳаёт худаш риски болад аст. Риск кунед, иншаллоҳ мезанед. Ҳеҷ гап нест акаҷон. Мегзарем ба бародари дигимон. Ассалому алейкум акаҷон, шумо нағзан хубен, саломатиён нағзан, нейра қапин ака осмон пеш кунед. Айкҷо омадагин шумо? Ай маҳаллаи Бинисорак. Ай маҳаллаи Бинисорак. Пеш стадиони Фрунзе. Аҳа, номтон чи акаҷон? Қодиров Ҳамза. Акай Ҳамзаҷон, 50 дона чипта шумо харидорӣ кардагед? О, 50 дона. 50 дона шумо чӣ хел бовар кардем ки ай канали мо шумо чипта харидорӣ кардем? Хай бозӣ кардем, риск кардем. Ол бо насиб боша шумо медонед ки 50 дона чиптаи шумо дар дили лататрон бозӣ мекунед. Бинед ки дар насиби тақдиртон ё конвертои пулия ё ки ягон шоҳҷоизае. Бозии честни буда ё набуда акаҷон? Будай. Телефон нава ё кӯна ака? Нав, пачка, минадорем мо ина. Макси пачка. Нав, минадорем мо. Бозӣ кунед, иншаллоҳ худованд ягон вақт ноумед намекунад. Мо минадорем. Ҳеҷ гап нест акаҷон. Хулас мегзарем ай бародари дигимон. Ассалому алейкум. Ака номи шумо чи ака? Акай Ҷамшедов Зурдин. Акай Ҷамшедҷон, шумо нағзан хубен, шумо айкҷо омаден акай Ҷамшедҷон? Зуҳриддин ака. Акай Зуҳриддино, ана айкҷо омаден шумо? Айноҳияи Шаҳритуз, деҳаи Орион. Айноҳияи Шаҳритуз, деҳаи Орион пеш ка ака озод пеш брава. Ана Айноҳияи Шаҳритуз, деҳаи ҳами Орион. бозии мо честни ҳаст ё нест акаҷон? Бозӣ беҳад дар ҳақиқат шаффофае. Аҳа. Мақсад 45 50 дона шумо чипта харидор кардед. Ин айфони шумо айфон кӯҳна ё ки нав ака 17 Pro Max? Пачка. Ҳамин мақсад як саволтон метавонам, ту мара мешиноси ака ё не? Ягон хеш тавору мешавад, ҳамсинфу мешавад? Якум бора дидеста. Хулас бардаро шумо метавонед ранги ҳамин ако ба миқдори 50 дона, ака 50 донага чиптоё насиб боша аксияш бучид бардаро.
метонен ай 30 тага шумо фақат чикор мекунед ина бардаро 30 дона чипта харидорӣ мекунед фарқ надорад конвертҳои пулӣ мезанад намезанад лишби бизана зад ҳам 30 дона қати миёй насиб боша ҳам телефона қабул мекунӣ ҳам бояд дар насиби тақдирит боша не хеле шоҷоизо ака ман хитам мешиносам намешиносам не намешиносӣ чест нада мақсад айру ин даллоҳ намешиносӣ мо миннатдорем гап нест акаҷон миннатдорем зинда бошӣ ана ака мардум ҳаракат кунед тойчора аз даст натӣ ҳамин ман хитам не мешиносам акаҷон не намешносем серьёзно акаҷон ягон хеш тавору мешавад ягон намешносем ман қасам мехӯрам валлоҳи намешносем тамом гап нест акаҷон бардаро шумо метонед ба миқдори 30 дона чипта намехоҳед ранги ами аком миёин оли бор насиб бошад далчиш мондагиай аком миён аймо қабул мекунанд бисёр аниҷада бардаро аксия 50 донагай мо тамом шид бардаро насиб бошад 30 донага сар додагем 30 дона чипта шумо харидорӣ мекунед фарқ надорад чизе бизана назана лишби бизана бардаро хулас фурсат ай даст наметем рақамҳои ватсап мо хитон медонед ҷамъи 992 мекунем 556 320 бо дидӣ дар насиби тақдират ҳам наи шоҷоизаро омадӣ бурдӣ ҳам айфонура ҳазор раҳмат ва диққататон зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен обод бошен рафтен навора то охира тамошо мекунем маҳрамат бардаро боз як филдери навбатии соли 2007 сол консонерча як танировка ҳуҷҷатош чанқай 4 муҳуҷҷат дошта 4 мо танировка 4 балнакшне ки навде бардаро диска калпак маҳрамат як гирди чарх мидан не ки гарени нархи арзонай бардаро фақат шумо лайкора бизанед дарои қафо ручной салонш топ тозак бардаро потолокшам тозак мошин дерна берна кор надошта 14 электроблокировка дар ду тарафа мултиру комплектация зур дай бардаро коробка автомат климат контрол монитор колон старсоби бача ошак чава кадоми успетишкина шохдор шайбо биё капочак шо ака тағои капочак шо хулас уяви кадом аю ҷайҷа бардоре неки нархи дастрас комплектация зуруш дай бардаро хайдоро бошам ҷошида зан занен алоқа дабре ана мотор 1.5 бардаро марамат ҳолати фартуки пешам нозада хай японко тоза мешавад нақш боша бардаро 77000 сомон боз муомила мешавад кадом успет куна ошава рақамо табугу ака 991 4 марама рақамо зер наводай занг занен дар алоқа бироин марамат бардаро хундаи саната нархи дастрас бардаро соли 12 буд ака соли 2012 бардаро ҳуҷҷати солна утил доштаем солна ҳуҷҷат утил доро марамат як гирди чарх мезанем дарш кушода буде марамат ҳолати тараф мошин берна бардаро краска талаб нестай марамат ҳолати салончо шатамшо кин дарои қафа электропакет салон кожни салон потолокш тоза 14 электроблокировка дар ду тарафа мотирул коробкаш боша автомат монитор колон да климат контрол биявор капочои кака мара ана бампери пеш бардаро краскаши дега краскаш камтар фарқ мекунад тамом ана оз як ҳолати моторшо мебинем нархи дастрасай абиё мотор ди и газакие газаки бидай бардор қимат несад ай нархфтаги ака газаки 75000 акаме до охир шамонен 75000 хай бием бо ай пеш савдо кунем барои ки 75000 газакиш камтарана қимат мешава бардаро не ки биёин састаниш бад неса биёин ай пеш савдо кунем рақамо табугу ака рақамо табугу ака 988 88 49 марама рақамо зер наводай занг занед дар тамос бирем ассалому алайкум акаҷон шумо нағзаи хубаи саломатиё нағза ака номтон чие акаҷон фамилиям мурод ном давлашо айгиҷо омадем шумо ака аз ноҳияи ҷайҳун ноҳияи ҷайҳун шумо шаҳраки дӯстӣ ана 50 дона шумо чипта доштем успет накардем ки мо шумо дар телефона биспорем нав расидем шумо дер ҳамин бозии мо ҳақиқат дошта ё надошта хай аввал ташаккури зиёд мо ҳам 50 дона билет гирифтем ҳама хел гап буд ин айфонҳоро пешак додам чикела телефон нав ҳаст нест телефон нав телефон соз айфон 17 айфон 17 pro max ина қабул кардем гирифтем
ай пеш бо бозе 50 билет дига харидем. ана насиб боша 50 дона шумо акаҷон дадри лататрон бозӣ мекунад диде ки дар насиби тақдир як ягон шоҷоиза мо бо дуюм бора иншоалло ки бо мехрем шумо бардаро метонед данонтон садқа ранги ами акаори ака аксия 50 донага мо бу чидага метонед 30 дона чипта хайдорӣ кунед 30 дона чипта шумо фарқ надорад кадом шоҷоизои мара мақсад инам хеле 30 дона чихе бугун шер бачо 5 ана 30 донага меган конверти пули лиш бибзанам дрил ба барабан як билет шумо бубре як дона чипта шумо бубре нахеле авда промакс ранги нами акаори рӯзи мошин спорӣ миёин қабул мекунед бардаро бозӣ честни буда акаҷон Не гап не саломат бошен ҳақиқат далши бо шумо ҳастем. рафти обязательно салом доимора мардуми гусда расонака худованд нигаҳбон акад. Саломат бошен, зинда бошен.